ҷавонони бонангу номуз ва диловару ҷасури ватан бо ифтихори баланди ватандорӣ ба сафи артиши миллӣ дохил мешаванд. Солҳои охир шумораи ҷавонони ба сафи артиши миллӣ зиёд гардида, шаҳрвандон баъди гирифтани даъватнома ба комиссияҳои даъватӣ ҳозир мешаванд. Ин аз он шаҳодат медиҳад, ки масъулини мақомоти вобастаи ин чорабинии муҳими сиёсӣ аз як мавсим то мавсими даъвати дигар корҳои зиёдеро амалӣ намуда, захираи даъватшавандагонро дар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ муайяну мушаххас намуданд. ҷамоати деҳоти Чоркӯ ва Ворухи шаҳри Исфара аз аввалинҳо шуда даъвати шаҳрвандонро ба хизмати ҳарбӣ иҷро намуд. Дар ҷамоати деҳоти Чоркӯи шаҳри Исфара чорабинии муҳими сиёсӣ даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба маъракаи нангу номуси соҳибватанӣ табдил ёфта, аз даъват то даъват сафи ихтиёриён барои хизмат ба модар ватан бештар мегардад. Ҳамин аст, ки дар рӯзи аввали даъват дар ҷамоати деҳоти Чоркӯ ва Ворух нақша барзиёд таъмин шуд. Сокинону волидони наваскарон сарфароз аз он буданд, ки ҷавонони далели Чоркӯ ва Ворухи шаҳри Исфара анъанаи бародаронашонро идома бахшида ба хизмати модар ватан мераванд. Онҳо хуб медонанд, ки ҳифзи марзу буми ватан ин ҳимояи оила ва дар умум давлату миллат аст. 1 апрел бо иштироки масъулини шаҳру ноҳияҳои вилоят, мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот, сарбозону наваскарон, волидайн, собиқадорони меҳнат, роҳбарону кормандони идораву муассисаҳо маросими гусели навдаъватшавандагон баргузор гардид. Дар идома роҳпаймоии оммавӣ бо ҷалби қишри васеъи ҷомеа доир шуд. таи 5 соли охир ҷавонписарони далеру шуҷои ватандӯсти Бадахшон ҷиҳати адои қарзи муқаддаси фарзандӣ дар назди модар ватан ба комиссариатҳои ҳарбӣ ҳозир шуда барои муҳофизати ватан омодагии худро нишон медиҳанд. ноҳияҳои минтақаи Рашт низ нақшаи даъват ба артиши миллиро барзиёд иҷро намуданд. дар ин маъракаи ватандӯстона зиёда аз 40 нафар хизматчиёни давлатии навоҳии минтақаи Рашт бо масъулияти баланди ватандорӣ барои намунаи ибрат гардидан фарзандони худро ба сафи артиши миллӣ гусел карданд. дар чорабинии мазкур ба 130 нафар наваскарон шаҳодатномаҳои ронандагӣ супорида шуданд. дар саҳни комиссариати ҳарбии ноҳияи Данғара ба хотири ҷалби ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат маъракаи тантанавӣ доир гардид, ки дар он ҷавонони ихтиёрӣ аз ҷамоату шаҳракҳои ноҳия дар саҳни комиссариати ҳарбии ноҳияи Данғара ба хотири ҷалби ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат маъракаи тантанавӣ доир гардид, ки дар он ҷавонони ихтиёрӣ аз ҷамоату шаҳракҳои ноҳия ба сафи артиши миллӣ гуселонида шуданд. таъкид гардид, ки ҷавонони мо бояд ҳимоятгари манфиатҳои миллӣ бошанд, зеро ҳифзи ватан, ҳимояи манфиатҳои давлат, таҳкими истиқлол, амният ва иқтидори мудофиавии он вазифаи муқаддаси ҳар як фарди ватандӯст, махсусан ҷавонон мебошад. дар замони соҳибистиқлолӣ тамоми шароит баҳри хизмати ҳамаҷонибаи сарбозон ва афсарон дар қисмҳои низомӣ фароҳам оварда шудааст ва бояд ҳар ҷавони ватандӯст баҳри иҷрои саривақтии қарзи шаҳрвандии хеш бе чуну чаро ба артиш ҳозир шавад. ноҳияи Данғара нақшаи даъвати баҳориро дар рӯзи нахустин пурра иҷро намуд. хизмат дар сафи артиши миллӣ қарзи шаҳрвандӣ ва ифтихори бузург аст. дар рӯзи нахустини даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ноҳияи Вахш низ нақшаи даъватро иҷро намуд. ҷавонон маҳз тавассути хизмат дар қисмҳои ҳарбӣ обутоб ёфта, чун ҷавонмардони шуҷои ватан ба камол мерасанд ва дониши сиёсии онҳо баланд гашта, аъдои хизматро дар ҳифзи марзу буми Тоҷикистон барои худ шараф ва ифтихор медонанд. ноҳияи Фархори вилояти Хатлон ҳам нақшаи даъвати баҳории ҷавононро ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар рӯзи 1 дар қатори аввалинҳо шуда пурра иҷро кард. иҷро шудани нақшаи даъвати баҳорӣ дар рӯзи 1 аз он гувоҳӣ медиҳад, ки ҷавонони ноҳия дар лаҳзаҳои ҳасоси таърихии имрӯза, ки тамоми ҷаҳонро фаро гирифтааст, эҳсоси муқаддаси ҳимояи хоки ватанро болотар аз ҳама арзишҳо гузошта, омодагии хешро баҳри ҳифзи сарзамини аҷдодӣ нишон доданд. даъвати баҳорӣ дар марказҳои маъмурии шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо маросими бошукӯҳи гусели ҷавонписарон ба сафи артиши миллӣ дар фазои идона ва бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон идома дорад. ҳамчун фарди ҷонони ватан пас аз хатми факултаи ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллӣ
تاجیکستان تصمیم گرفتم که از جماعت دهاتی واروح به خدمت حربی سفربر شوم. سهم خود را در حمایه مرز بوم اجدادی گذارم. زیرا برای من از واروح رفته خدمت کردن نه تنها عهدهداری شهروندی بلکه مسئولیت و افتخار است. واروح سرخط سرحد و مرکز ننگ و ناموس است. غرور ملی و وطنداری ما پیش از همه در آن ظاهر می‌گردد که موقع رسمی دولتی خود را حمایت کنیم و سیاست پیشروی معظم ملت محترم امامعلی رحمان را جانبداری نماییم. افتخار دارم از دلیری و جسوری فرزندان خودم. افتخار دارم از آن که فرزندان من امروز به صف ارتش ملی میروند و خدمت من بر این صدها هزارها میلیون ها مادران را میکنند. قوای مسلح جمهوری تاجیکستان زیر توجه بی‌واسطه رهبر معظم کشور پیشروی ملت قرار دارد. ما جوانان را لازم است که در حفظ منفعت‌های ملی، تحکیم پایه‌های دولت و دولتداری و تامین امنیت و ثبات کشور صادقانه باید خدمت نماییم. خلق کشور با فرزندان نیرومند خود قوای مسلح جمهوری تاجیکستان افتخار می‌کند. ما دعوتشوندگان ناحیه رشت وعده می‌دهیم که خدمت حربی و صاف دلانه اجرا نموده به خلق و ملت خود صادقانه خدمت می‌نماییم. من فرزندی باننگ و بناموس این ملت به کمیسریت حربی ناحیه وخش حاضر شدم برای خدمت مادر وطن. آمادم در هر یک گوشه کنار وطن عزیزم خدمت صادقانه نمایم. با این مقصد همه جوانان کشور را دعوت می نمایم که برای خدمت مادر وطن تیار باشند و آمده در صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان صادقانه خدمت نمایند.